ассалому алайкум бинандагони азиз. дар оғоз ман як садои рубобро ба шумо ошно кардам. маълумоти мухтасар дар бораи рубоб ба шумо доданиям. дар байни мардуми тоҷик бисёр машҳур ва маъмул мебошад. рубоб аз даврои пеш то имрӯз сайқал ёфта ба ин шакл имрӯз ба мо расидааст. гуфтаниам ки рубоб 5 гӯшак дорад. аслан рубобро аз чӯби рубоби хуб аз чӯби тут мешавад. баъзеҳо аз зардолу ва аз чормағзам месозанд, лекин аз чӯби тут бисёр хубтар садош мебарояд. 5 гӯшак дорад, 2 харак, як харак, як шайтон харак. ин шохи рубоб ҳисоб мехӯрад. ин косахона. пӯсти рубоб аслан аз рӯдилаи гов мегем. айваям мешавад пардаи рӯдилаи гов. ҳозир дар байни рубобнавозони касбӣ рубобро аз пӯсти моҳӣ пӯсташро месозанд. шакл ва намудҳои рубоб бисёр гуногунанд. аслан намудҳои қадимаи рубоб дар Бадахшон бисёр намудҳои гуногунаш ҳифз шудааст, то имрӯз ба мо омада расидааст. имрӯзҳо рубоб дар оркестрҳо ва ансамблҳо ҳамчун асбоби касбӣ истифода мешавад дар байни мардуми мо. рубоб асбоби тори мизробӣ буда диапазони хосаи худро дорад. аз ляи октаваи хурд то ляи октаваи сеюм дарбар 24 пардаро дарбар мегирад. сими якум мисол ля 2 то, сими дуюм ми инам бошад 2 то, сими сеюм боз ля. аз оҳанг вобастагӣ дорад. метавонем ки инро ба ҷури си ҳам ҷур кунем ё ин ки кварта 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 квинта. и фосилаи овозҳо ё ин ки интервали байни торҳои рубоб. боз мешавад ки ля ре мисол ля ҷур кунем. ин боз гуфтем ки вобаста ба оҳангҳое ки мо иҷро мекунем ҷурҳо гуногун мешаванд. ҳозир мо кварта кварта квинта ҷур кардагем. рубоб на танҳо дар тоҷикистон балки ҳамин намуди рубоб дар давлатҳои осиёи миёна ҳамчун асбоби миллӣ қабул шудааст. мисол дар туркманистон ҳам аст, дар ӯзбекистон ҳам бисёр маъмул аст. таърихан фикр мекунам рубоб бисёртар ба мардуми тоҷик хос аст. боз дар пеш гуфта гузаштам, рубоб намудҳои рубоб бисёраш дар Бадахшон рубоби бадахшонӣ бо ҳаст ки дар Афғонистон ҳамин рубоби бадахшонии моро рубоби афғонӣ мегӯянд, ки ҳамчун асбоби миллии афғонҳо қабул кардагиянд. мисол он намуди вай рубобро дар Бадахшон рабоб аст. мисол намудҳои гуногуне ки рабҳо менавозанд. бисёр намудҳои мусиқиҳои гуногуне ки дар Бадахшон маъмул аст. дар байни он мусиқиҳо мавқеи рубоб беҳад баланд аст. имрӯзҳо ин намуд рубобе ки мо дорем дар ансамблҳо гуфтем дар оркестрҳо навохта мешавад. ҳамчун якканавоз ҳам дар оркестрҳои бо ҳамовозӣ бо оркестрҳои халқӣ, бо оркестри мисол симфонӣ. азбаски ин асбоб дар мо бисёр рушд кард, мутахассисони хуби худро пайдо карданд. аз ин ниёз асарҳои на танҳо тоҷикӣ балки асарҳои барҷастаи бастакорони аврупо, рус, яъне дунё, тамоми асарҳои бигем ки гуногуншакли дунявиро дар ин асбоб иҷро карда мешавад. рубоб пеш сохти диатоникӣ дошт. аз сабабе ки мусиқӣ пешрафт рушд кард, намудҳои гуногуни рубоб солто сол иваз шуданд, коркар шуданд. имрӯз рубоб дар нимаи аввали асри 20 аз ҷониби мутахассисони мо ва мутахассисони рус ба дар якҷоягӣ шишта ба хулосае омаданд ки рубобро намуди хроматикӣ кунем. ва 24 парда монда рубобро хроматикӣ карданд ба хотири он ки тамоми асарҳои дунявиро иҷро карда шавад. ва ҳамин хелам шуд аз ҷониби устоди бузурги мо Ҷурахон Обидпур китоби
дарси рубоб омода карда шуд, ки дар он ҷо аз ибтидо чӣ хел доштани рубоб, чӣ хел садобарорӣ, тамоми штрихҳо ва нузукиҳое, ки дар ҳамин асбоб ҳаст, рӯи қалам оварда шудааст, дар китоб сабт шудааст. аз дарсҳои дигар кӯшиш мекунем вай китобро омода кунем ва мақсад барои рушди ҳамин рубобнавозӣ ҳамун китобе ки устод Обидпур омода карданд бисёр хизмати калон расонда истодааст то ирӯз. аслан дар Тоҷикистон дар гурӯҳи созҳои тории мизробӣ чанд намуди рубоб дар оркестри созҳои миллӣ ҳунарнамоӣ мекунанд. рубоб, рубоби бадахшонӣ, рубоб прима, яъне ки рубоби хурдакак. тарзи доштани мизробро ман нишон медиҳам. мисол даста ҳамин хел мисли ки дар кафи даст себ меистодагӣ борӣ, ҳамин хел медорем. рубоб мизроб бояд дар болои нохун ҳамин гуна дошта шавад. тарзи қабидани рубоб, дасти рост бояд аз ҳамин сими сеюме ки баст мегем, аз ҳамин сеюми сим дасти рост боло наравад. хай ҳар мактаб чанд намуди рубобқапии халқӣ ҳам аст, ки мисол мутриб метавонад ҳар гунае ки худаш ба худаш мувофиқ аст ҳамон хел дорад, лекин тарзи доштани касбиаш ҳамин гуна аст. дар аввал мехостам ки нафаре ки мехоҳад рубобро навохтанашро омӯзад, рубоб ҳамин тавр дошта шавад. бояд дасти чап вақти дарси рубоб мегузарем, ангушти якум мегем. ангушти якум гуфта и ангуштро намегем. барои ангушти якум аллакай и ангушти дуюм ҳисоб мехӯрад. бояд ҳам хел рубобро дорем ки ангушти ғавс дар рости ангушти дуюм бояд биёд ва дар болои даста хоб накунад. барои дарси аввал дар рубоб ози ба тарзи суст 1 2 3 4 1 и 2 и гуфта иҷро мекунем дар сими якум 1 2 3 4 1 2 3 4. бо ҳамин амалро дар сими дуюм такрор мекунем. 1 2 3 4 1 2 3 4. ҳамин амалро бо дар сими сеюм 1 2 3 4 1 2 3 4. ҳамин амалро ноистода бисёр такрор кардан дар кор аст, ки то ин ки дастҳо омӯх шаванд аз сим ба сим гузаштан. 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 ва оҳиста оҳиста сурати навохтанро ҳам тез кардан дар кор аст. чанде ки мо тез карда тавонистем, ҳамон қадар маҳорат, яъне ки даст боз омӯхтар мешавад. мо метавонем ду нотаи ҳаштякӣ навозем, боз ята чойрак. мисол ин машқҳое ки барои аз сим ба сим гузаштан, барои маҳорати навозандагӣ зудтар рушд кунад, ҳамин амалҳоро чанд қадар зиёдтар агар мо иҷро кунем, мо ба дарси дуюм бо хубтар омода мешем. яъне ки ҳамин амалҳое гуфтам, мисли машқ ним соат 1 соат бояд аз сим ба сим ҳамин гуна ноистода такрор кардан дар кор аст, ки то даст бо асбоб омӯх шавад. фикр мекунам агар ҳамин амалҳоро шумо дуру дароз 6 машқ кунед, ба дарси дуюм омода мешавед. ташаккури зиёд. бо ҳамин дарсаморо анҷом медиҳем.